177,000 протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. чунин нафар ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавад. я мисоли дигар меёрам, ҳамчун гости мерем бепатент мегардем. духтури дандон дар шаҳри Москва. бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк бимонед ва то охирша тамошо кунед. баҳри шумо ахбороти нав пешниҳод карда дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонем. вилояти Москав вуруди ҳудуди 30,000 муҳоҷир ба Федератсияи Русияро манъ намуд. кормандони вазорати корҳои дохилии вилояти Москав дар соли гузашта вуруди 28,500 шаҳрванди хориҷиро ба Русия манъ карданд. дар ин бора дар дафтари матбуоти сараёсати вазорати корҳои дохилии Русия дар вилояти Москав пас аз ҷаласаи мушовара оид ба натиҷаҳои кор дар як соли қаблӣ иттилоот доданд. ва инчунин вазорат қайд намуд зиёда аз 80,000 санҷиши иншоотии гуногун аз ҷумла 1500 хобгоҳ гузаронида шуд. 177,000 протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. 28,500 қарор оид ба манъи вуруд ба шаҳрвандони хориҷӣ қабул шудааст, омадааст дар иттилооти ин ниҳод. яъне ки дар Москва ва Московский област тақрибан вуруд шидани 30,000 шаҳрвандони хориҷиро манъ карданд. аз сабабе ки дар соли 2022 зиёд шудани ҷиноятҳо ва зиёд шудани қонуншиканиҳо дар Федератсияи Русия ба назар расид аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ, ба ҳамин хотир ҳар шаҳрванде ки қонуншиканӣ мекард ва ҷинояткорӣ мекард 30,000 ворид шиданша ба Федератсияи Русия, шаҳри Москва ва Московский област манъ намуданд. ва гуфта мешавад ки аз ин сабаб назорати видеоии муҳоҷирон дар Федератсияи Русия пурзуртар карда мешавад. яъне ки дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷие ки иқомат мекунанд, кору фаъолият мекунанд, назорати видеоӣ низ пурзуртар карда мешавад барои пешгирӣ кардан аз қонуншиканиҳо ва содир кардани ҷиноятҳо. 30,000 шаҳрванди хориҷие ки ба Москва ва Московский област дигар ҳаққи ворид шидан надоранд, аз ҷумлаи ҷинояткорон ва қонуншиканиҳо ба қайд гирифта шудагӣ ҳастанд. яъне ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия ҷиноят содир кардагиай ва баъдан фирор кардагиай ё қонуншиканиҳо кардагиаю, мисол мегирем 3-4 та ҷарима пардохт кардагӣ нестай, аз Федератсияи Русия берун биромадагиай, бо тариқи автоматӣ дар рӯйхати нафароне ворид шидагиянд ки манъи вуруд барошон пешниҳод шидагиай. тамошобинони азиз, ин буд як камтарак маълумот оиди нафароне ки дар муҳоҷират кору фаъолият мекарданд ва баъдан ба кишварҳои худшон сафар кардану манъи вуруд пешбинишон гардониданд. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳамиҷа оиди конкурсе ки дар канали ма рафтесай камтар суҳбат мекунам. дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтесай. конкурси ма ҳамагӣ 66 дона приз дорад. 3 та шоҳҷоизаш мошин мебошад. нархи як дона билет 250 рубла дар бар мегирад. агар ба аксия билет бихарен ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. номерои ватсапе ки дар рӯи экран ҳаст, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам свизат кардагиай. карта ба номи Мунис меброяд. ногуфта намона, ҳамагӣ 900 донаи дигар билет мондагиай. ҳама каса як дастгирии дигар кунен, билетҳои мо тамом мешавад. дастгирӣ кунен, билет бихарен ва соҳиби приз мешен. Сулаймонов нависондай: акаи Сорбон, ассалому алайкум. саломат бошӣ. барои видеоҳот ҳаракат ба пеш ака. одамеро поҳои чапаш ай поҳои росташ 2 сантиметр калта бошад ва як пардаи гӯшаш шикоф бошад. ба хизмати ҳарбӣ мебаранша. илтимос пешакӣ раҳмат ака. чунин нафар ба хизмати ҳарбӣ даъват кардан намешавад ва барои даъват накардан ба хизмати ҳарбӣ ин шахсият бояд ки худша дар қайди военкомат бимонад. далер Нозимов нависонад: дар ҳақмон дуо кунед, ягон ҳуҷҷат надорем. нафароне ки ягон ҳуҷҷат надорен дар Федератсияи Русия ҳамавақт боэҳтиёт бошед ва дар ҳар куҷое ки қарор дорен қонуну қоидаҳои уҷаро риоя кунед, ҳуҷҷат торӣ кунед. Иброҳимов нависонад: акаи ман патент регистратсия ҳама чӣ дошт, нав гирифтагӣ буд. бо 3 моҳаша пеш аз рафтан 3 моҳа патента супорида рафт. проблема шуд, хонада срочно рафт, виесша маҳкам кардам. барои чӣ намедонам.
дар ҳолате ки регистратсияву патент дошт ва предоплата супоридагӣ ба запрет навъездаш карда бошанд, агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол қарор дошта бошад, метавонад ки ба сафоратхонаи Федератсияи Русия дар шаҳри Душанбе ариза нависонда пешниҳод кунад ва сабаби запрет карданашона маълум мекунанд. Агар ки бесабаб запретиш кардагӣ бошанд, бо тариқи дархост карданаш въездаш кушода мешавад. Расулов нависонда: ассалому алайкум акаҷон, илтимос ҳамин саволи мада ҷавоб деҳ. Баъди соли нав мо патентро бо нархи 5900 платит кардем. Чӣ хеле мешава акаҷон, нофаҳмида кардагем. Баъзе амроҳмон бо нархи 6600 рубл кадан. Илтимос ответи акаҷон. Ягон мушкилӣ намешава бародарони азиз, вале аз инҷа пасе ки пул пардохт мекунен, ба нархи ҳозираш пардохт кунед. Наимов нависонда: ассалому алайкум ака, охири март 27 сола мешавам. Ами баҳори поиска меёранд. Агар ки 27 сола бошад, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавад. Дилбар нависонда: агар патент дошта бошем ва муҳлати регистратсияҳомон тамом шуда бошад, патента супоридан гирем, ҳар моҳ берегистратсия мумкин ҳаст? Дар Федератсияи Русия касое ки бо нияти кору фаъолият мераванд, мигратсиони картатон агар работа қайд кардагӣ бошад, мисол шумо патент доштагӣ бошен, вале ҳатмие ки боз регистратсия дошта бошен. Я мисоли дигар меёрам, ҳамчун гости мерен, бе патент мегардем, лекин регистратсия кардан ҳатмӣ мебошад. Як каси дигар нависонда: қапидан ма 5000 квитансия додам, гуфтанд биспор, ҳамин административӣ мешавад? Бале, административӣ правонарушенӣ мешавад. Стендоф нависонда: чӣ кор кунем, видварени дорад ҷиянам, аз Россия набромад. Нафаронеро ки видварения мекунанд, аз Федератсияи Русия берун намеброянд. Агар ки дастгиршон кунанд, икон двойной ҷарима меспоранд ва ҳамун муҳлати видваренияшона табдил ба депортатсия метиҳанд. Холов нависонда: салом ака, ҳамин амнистия кай мешида бошад? Амнистияи муҳоҷирон аниқ нест саюзӣ. Далер нависонда: акам регистратсия дорам, граница бигзарам, ҳар 3 моҳ пас регистратсия кунам, мешава? Дар ҳолате ки ҳамчун гости омадагӣ бошӣ, то регистратсия буд мешава ва аз Федератсияи Русия берун ки меброи, бо баъди 3 моҳ ҳаққи ворид шидан дорӣ. Агар ки мисол то ҳамчун кору фаъолият кардан дар омадагӣ бошӣ, то бояд патент ҳам дошта бошӣ дар ин ҳолат. Фирдавс 04 нависондай: гапи дурӯғ камтар бугӯ, безормон кардӣ, як солай фақат як гап мегӯӣ, ту барои конкурси пули ҳаром мардама ба худ даъват мекунӣ. Конкурс кардана тақрибан 1 моҳ мешавад ки ма дар каналам сар додагем конкурси калона, вале 4 сол зиёд шид ки ма дар ютуб видео кардесам. То гуфтанӣ ки ма 4 сол конкурс кардесам, рута сиёҳ кардӣ то ба ин гапат ва каседа ки маъқул набоша видеоҳои ма ва барномаҳои ма ягонтаи шуморо маҷбур накардам. Одамое ҳастанд ки дастгирӣ мекунанд, тамошо мекунанд. Ма барои ҳамоҳо кӯшиш ва ҳаракат мекунам. Шераев нависонда: салом бародар, выезди ма махкама через Беларусия брам, мешава? Через Беларусия ба Федератсияи Русия сафар кардан дар назар дошта бошӣ намешава. Выезди ту аз Федератсияи Русия маҳкам бошад, ба ягон кишвар ворид шидан наметавонӣ. Эн нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, оиди двойной гражданиное ки ай Россия омада наметавонанд, маълумотиен, роста ё дурӯғ? Илтимос ҷавоб диҳед. Ма дар ҳамин мавзӯъ гуфтам ки видеои алоҳида мекунам. Камтарак сабр кунен, як рӯз ду рӯз пас видеои пураш меброяд, тамошо мекунен. Чӣ хеле ки ма гуфтам, саволҳое ки бисёр ба миён меояд, ма оиди ҳамун саволҳо алоҳида видео мекунам, то ки бисёртар мардам тамошо кунанд. Дар видео агар ҳамин савола ҷавоб диҳам, бисёри мардам огоҳ намешаванд. Интизор бошен, ҳатман меброяд. Худованд розӣ бошад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем то барномаҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.